баъзе аз созмонҳои ҷамъиятӣ марбут ба масоили муҳоҷират дар Русия изҳор доштанд, ки кори маркази додани патент дар вилояти Москав баъди бардоштани монеаҳои девонсолорӣ шаффоф шуда бошад ҳам ҳанӯз коркард мехоҳад. мақомот роҳи ҳалли хубе пешниҳод карданд. тамоми маблағҳо аз фурӯш ва пардохтҳои патент ба буҷаҳои маҳаллӣ равона мешаванд. ин дар навбати худ ҳукуматҳои маҳаллиро ба беҳтар кардани хизматрасонии марказҳои муҳоҷират водор мекунад, чун фоида аз кори чунин марказҳо хеле назаррас аст. системаи патент аз рӯи нақшаи ҳукумати Русия бояд соҳаи муҳоҷирати меҳнатиро аз фасод покиза мекард. фасод дар системаи ҷадид ҳам шакли нав гирифт ва усулҳои печидатар ба худ касб кард. дар чанд моҳи ахир дар кӯчаву бозор ва ҳатто дар сомонаҳои интернетӣ ба муҳоҷир пешниҳод мешуд, ки бар ивази 5-8 ҳазор рубли изофавӣ аз нархи патент метавонад бе гузашти ташхиси тиббӣ ва супоридани имтиҳон соҳиби патенти қонунӣ гардад. Патент будете получать в центре Сахарова 13 плюс 5 тысяч. Ничего сдавать не надо. Приезжайте, получайте. ба назари коршиносон мушкилоти системаи ҷадид ин аст, ки қонунгузории оид ба патент вазъ ва шароити муҳоҷири тоза ба Русия воридшударо ба назар намегирад. новобаста аз он ки муҳоҷир ҷойи кор ёфтааст ё на, вазъи қонунӣ гирифтан барои ҳузури худ, яъне харидан ва пардохт кардани ҳармоҳаи патентро тақозо мекунад. ин талаботи қонун муҳоҷиронро ба шароити ногувор рӯбарӯ кардааст. бо назардошти ин, созмонҳои ҳифзи ҳуқуқи муҳоҷирон аз мақомот тағйир додани ин шарти қонунро талаб доранд, аммо ҳукумат хоҳиши иваз намудани онро надорад. Бывает как, что документы принимаются у человека. ҳолатҳое низ ҳаст, ки аз муҳоҷир ҳуҷҷатҳоро қабул мекунанд. тамоми ҳуҷҷатҳоро. хадамоти муҳоҷиратро вақт зарур аст, ки ҳуҷҷатҳоро санҷиш кунад. дар натиҷа маълум мегардад, ки муҳоҷир дар рӯйхати сиёҳ аст ва бояд ки ихроҷ шавад. ва дар хадамот ба муҳоҷир мегӯянд, ки патент дода наметавонанд ва ӯро зарур аст, ки ба ватанаш равад. дар ин ҳолат муҳоҷир мегӯяд, ки ман ба 1 моҳи аввал нархи патентро пардохт кардам. шумо ба ман он пулро баргардонед ва ман ба ватанам бармегардам. вале дар қоида ин гуна ҳолатҳо пешбинӣ нашудаанд. маркази муҳоҷирати шаҳри Москав, ки дар Русия бузургтарин ба ҳисоб меравад, соли сипаришуда бо нақзи қонуни зидди инҳисорӣ ном баровард. дар ин марказ масъулин бо фурӯши бимаи тиббии танҳо як ширкати петербургӣ машғул буданд, ки дар ҳолати ба бемористон афтидани муҳоҷирон бима ба кор намерафт ва пизишкон аз беморон пардохти нақди табобатро тақозо мекарданд. пеш аз ҳама вақте ки бо онҳо дар тамос мешавед, онҳо мегӯянд, ки мо бо ҳамун беморхона дар тамос мешавем, сабабашро мефаҳмем ва мо ба онҳо тавсия медиҳем. вақте ки мо мегӯем, ки онҳо ин бимаҳои тиббии шуморо ҳисоб намекунанд, ки созишнома надоранд, онҳо бо ҳар баҳона мегӯянд, ки мо ин масъаларо ҳал мекунем, намояндаҳои мо дар Москав инро ҳал мекунанд, сабр кунед ва бо ҳамин ҷони худро халос мекунанд. медонанд, ки муҳоҷирони корӣ ба ҷое, ки аз ин ҷо ба шаҳри Санкт Петербург хеста намераванд барои фаҳмидани ин кор ё ки барои ҳаққи худро талаб кардан аз ин. мувофиқи баъзе маълумот, дар як соли ахир масъулони маркази муҳоҷират дар Сахарова зиёда аз 400 000 бимаи тиббӣ фурӯхтанд. дар ниҳоят, бинобар шикоятҳои зиёд, хадамоти зидди инҳисории Русия иқдоми фурӯши маҷбурии бимаи ширкати петербургиро моҳи декабр ғайриқонунӣ эълон кард ва марказро муаззаф намуд, ки бимаи ширкатҳои дигарро низ қабул кунад. дар натиҷаи баррасии парванда, комиссиони хадамоти зидди инҳисории Русия тасмим гирифт, ки ба маркази муҳоҷират муқаррароте пешбинӣ намояд, ки ба хотири таъмин кардани рақобат ба иттилои шаҳрвандони хориҷӣ расонад, ки дар маркази муҳоҷират бимаҳои тиббии кулли ширкатҳои ба ин хизматрасонӣ машғул буда қабул карда мешаванд. дар ин бора марказ бояд дар қаламрави худ дар лавҳаҳо ва дар сомонаи расмияш маълумот нашр намояд. дар ҳамин ҳол мақомоти вилоятҳои Русия боҷи моҳонаи патентро дар соли 2016 боло бурданд. ҳоло ба ҳисоби миёна пардохти моҳонаи патент дар минтақаҳои Русия аз 1800 то 8000 рубл мерасад. чунин бори сангини патент дар баробари худ дар байни муҳоҷирони тоҷик овозаҳои умедбахшро ба миён овардааст, ки гӯё Тоҷикистон аз соли 2016 шомили иттиҳоди гумрукӣ шуда, аъзои он аз пардохти патент озод мешаванд.
Пока Таджикистан рассматривает. الان تاجیکستان به خلاصه دقیق نامده است که چی کار کند. عریضه برای شامل شوی به اتحاد گمرکی پیشنهاد نشده است. مذاکرات بسیار جانبه برگزار می‌گردد و حتی بعضی شرط و شرایط پیش بینی شده است، ولی عریضه از این کشور نیست. Слышал такого, что была заявка Таджикистана. масъалаи дигаре ки дар баробари ҷорӣ кардани системаи патент бояд ҳалли худро меёфт, ин авфи муҳоҷирони ба рӯйхати сиёҳ афтода буд. интизор мерафт ки қисме аз онҳо аз сӯи давлат ба хотири ба расмият даровардан авф мешуданд. танҳо нисбат ба шаҳрвандони қирғизистон ки шомили иттиҳоди иқтисодии авроосиё гашт гузашт шуд. ҳоло созмонҳои ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон ин масъаларо ба мақомот баррасӣ мекунанд, вале кор аз сатҳи назария дуртар нарафтааст.